Ака охири моҳи май граница махкам мешавад гуфтесан. Ростай? Ака ҷавоб дед. Илтимос раҳмат ака. Ака барои тангаҳои қадима гап мезаден, маълумот медоден суми СС через Қирғизистон навием ба Ҷумҳурии Тоҷикистон хубтар. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. Мавзӯи имрӯзаи мо оиди барои муҳоҷирон чӣ метавонад барои гирифтани шаҳрвандӣ асос шавад. Мо оиди ами камтар ба шумо мефаҳмонем ва дар идомаи барнома ба саволҳое ки равон кардагиен ҷавоб мегардонем. Бародарони азиз, як чиз дигара қайд карданем дар амиҷа. Мо якчанд рӯз пеш ба ноҳияи Хуросон сафар карда будем барои кӯмак кардани як оила ва дар видеои як-ду рӯз пештара ҳамаша нишон додагӣ ҳастем. Дар омада тамошо кунед ва мо ба хулосае омадем ки як фонд кушоем, фонде ки мақсад ба ёрдами мардум мо низ дигарора кӯмак кунем. Оилаҳои камбизоат ё ки ягон маъюбай умуман дар ҳар куҷое ки қарор доранд дар дохили ҳамин Ҷумҳурии Тоҷикистон, мо ба ҳамонҷоҳо сафар кунем ва кӯмак бирасонем, аз вазъиятшон, аз ҳолшон бохабар бошем. Ва ҳазор раҳмат баҳри касое ки дар ҳамун видеое ки пешкаш кардем мо оиди ноҳияи Хуросон рафтагимон, шахсиятҳое ки кӯмаки худшона расониданд ва суханҳои хуб гуфтанд, дар комментарияҳо қайд карданд. миннатдории худмона баён мекунем ки ба воситаи мо шумо ба ҳамун оила кӯмак карден ва аҳли оиларам айни ҳол аз шумо розӣ ва хушҳол ҳастанд. Оиди ҳами фикри ма кадомед ки чӣ фикре дорӣ, кадомед ки розӣ ҳастӣ, дар комментария фикрҳои худтона бинависед. Оё мо ягон фонд оиди кӯмак кардани оилаҳои камбизоат бикушоем ё ки не? Ман фикрҳои ҳар яки шуморо дар комментария интизорум. мавзӯи асосиро шурӯъ мекунем. Барои муҳоҷирон гирифтани шаҳрвандӣ аввалан асос ҳамин шида метавонад ки издивоҷ бо шаҳрвандони Русия ба муҳлати на камтар аз 3 сол. Яке аз асосҳои маъмултарин барои дарёфти шаҳрвандии Русия барои хориҷиён дар соли 2020 ва 2021 муқаррар шудагиаст. Яъне ҳар шаҳрванди хориҷие ки мехоҳад шаҳрвандии Федератсияи Россияро бигирад, яке аз асосҳош ҳамие ки ягон духтари ҳамун руса ба занӣ мегирад ва зиндагишон бояд на камтар аз 3 сол бошад. Ба воситаи ҳамун духтари рус метавонад ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро дастрас кунад. ва инчунин барои дарёфти шаҳрвандии Федератсияи Россия доштани шаҳрвандии Беларусия, Қазоқистон низ нақши муҳим доштааст. Барои шаҳрвандони ин кишварҳо тартиби гирифтани шиносномаи Русия ба тариқи сода роҳандозӣ шудааст. Яъне шахсиятҳое ки шаҳрвандии Беларусия ва Қазоқистона доранд, ин шахсиятҳоро ҳам метавонанд ки бо роҳи осонӣ соҳиби шаҳрвандии Россия бигарданд. вазорати корҳои дохилии Россия таъкид кардааст ки бештари муҳоҷирон шаҳрвандии худро тавассути кӯдакон гирифтанд ки дар қаламрави Русия таваллуд шуданд ва бо шаҳрвандии Русия акди никоҳ доштанд. ҳамчунин ин ниҳод қайд кардааст ки иштирок дар барномаи кӯмак ба муҳоҷирати ихтиёрӣ ҳамватанони берунмарзии Русия низ метавонад барои гирифтани шаҳрвандӣ асос шавад. вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия инчунин қайд кардааст ки дар соли 2020 беш аз 656 000 муҳоҷирон шаҳрвандии Русияро ба даст оварданд. зикр шудааст ки дар 3 моҳи соли 2021 тақрибан 160 000 нафар аллакай шаҳрвандии Русияро дастрас карданд. тамошобинони азиз, ин буд ҳамун ду асосе ки бо роҳи осон шаҳрвандои хориҷӣ метавонанд соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия бигарданд. мо ба шумо фаҳмондем ва акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Л7 нависае: салом ака, созен ака, мо через Беларусия омадагием, патент кунем, рафтан хона меша, рафта бо аэропорт, акаҷон илтимос ҷавоб де.
албатта ки қонунӣ гузаштагӣ бошен сарҳада ва патент дошта бошен қонунӣ кору фаъолият кунен бе ягон монеагӣ метавонен ки ба тоҷикистон биёен, яъне шуморо дар ин ҳолат депортатсия намекунанд. Хоҷаев нависад: ассалом акаи Сорбон, бори дуюм савол додестам ки ҷавоб наметиҳед. Ака охири моҳи май граница маҳкам мешавад гуфтестанд, ростай? Ака ҷавоб те, илтимос раҳмат ака. хушбахтона ки оиди чиз ягон чиз гуфтагӣ нестанд, оле ки границаҳоро маҳкам мекунанд ё ки парвозҳо низ боз баста мешаванд, ягон ахборот нестай. айни ҳол идома додестанд парвозҳо. Раҷабалӣ нависад: ака ҳами границаи қирғиз чӣ хеле ай Москва бирем Тоҷикистон? Мо дар як барномамон қайд карда гуфтем ки через қирғизистон навием ба ҷумҳурии Тоҷикистон хубтар мешавад ки аз ҳамун Москва прямой ба шаҳри Душанбе билет бигирен биен, ё ки ба Хуҷанд ё ки ба Кӯлоб, умуман ба дохили ҷумҳурии Тоҷикистон чипта бигирен ва ҳозир шавем. Ҷага нависад: 100% ҳо мешавад рафта через Беларусия ба Москва. Ба наздикӣ рафтам, бачаҳо соқу саломат расиданд. худованд амавақт соқу саломат бошед. Беҳрӯз Соибов нависад: салом акаи Сорбон, ман мехоҳам аз Новосибирск ба воситаи қирғиз рафта мешавад? Дар видеои оянда ҷавоб те, ака ҳамавақт сарбаланд бошед. бародар, аллакай чандин маротиба ки ман оиди ҳами сухан қайд кардам ва гуфтам ки ба воситаи қирғизистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон навиен. айни ҳол Содиқ Абдуллоев нависад: акаи Сорбон, через Дубай Москва бирем мешавад транзит қатӣ? Албатта мешавад бародар. Шукронаи Аллоҳ нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, илтимос ҷавоб теҳед. Россияда бо карантин мешавад гуфтестанд. ҳамун гапҳо ҳақиқата оё не? Баъд амнистия мешавад, меган ҳама депортҳо ҳуй мешавад. Не ки мо ҳозир Россияда будем. Чӣ мешавад? барои ҷавобтон пешакӣ раҳмат. ман жда дорам, ҳатман ҷавоб битен. барои депортатсия кушода шуданаш, яъне авфи муҳоҷирон қайд карда буданд ки киҳо дохил намешаванд ба ҳамин рӯйхат. шахсиятҳое ки ному фамилияшона иваз кардагиянд, ин шахсиятҳо мутобиқи қарори ҳукумати Федератсияи Россия ворид намешаванд ба рӯйхате ки бояд муҳоҷирон авф карда шаванд. ва шахсиятҳои авф карда мешаванд ки ҷаримаҳои сабуки маъмурӣ доранд, ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ доранд, ана ҳамин шахсиятҳо дар амнистияи муҳоҷиро дохил карда мешаванд. ва оиди карантин шудан дар Россия айни ҳол ман ягон ҷода ягон новост ё ки хабар надидам бародар. агар ягон ахборот шид, мо ҳатман пешниҳоди шумо мекунем. Замонов нависад: салом акаи Сорбон, ман тӯли 3 моҳ шуд дар Турсия мебошам. Метавонам ба Русия рафта? маълумоти аниқ медоден. кай рафта мешавад? пешакӣ раҳмат. мутаассифона айни ҳол Россия бо Турсия парвозҳои худша то 15 июна баста карда. парвозҳои чартерӣ танҳо мондагӣ ҳастанд барои шаҳрвандои дохилии худшон. Душа Мая нависад: 148 лайк, якум коммент. ҷавоби суоламро нависед тезтар, бениҳоят миннатдор мешудам. чӣ кор кунем ки депортмон накунанд? ва агар то 21 май билетро арзон ягон варианташ бошад, аз Челябинск чихел рафтан ба маслиҳатам дед. анализи бемориро пешакӣ супорӣ мешавад? интернетда дидам, ҷавобаш як рӯза мебиромад дар аэропорти Екатеринбург. чӣ кор кунем ки депортатсиятон накунанд? ба шӯъбаҳои маҳаллии ҷои зистон мерен муроҷиат мекунен, яъне махсус мо дар назар дорем шӯъбаҳои ФМС мерен муроҷиат мекунен ва ҳуҷҷатҳои худтона пешниҳод мекунен ки шумо қонунӣ гаштугузор кардагиен ва қонунӣ кору фаъолият кардагиен. дар ҳамин ҳолат шуморо депортатсия намекунанд. ва барои тест супоридан албатта ки мешавад дуруст пешакиран бисупорӣ. Тоҳиров нависад: ҳиҷама чӣ маъно дорад? мо ҳиҷома дар назар дорем бародари азиз. агар дида бошӣ хун мегиранд. ҳиҷома кардан аввалан ки суннатай ва баъдан ки ин чиз фоида дорад ба ҳама дардҳо ва ҳар касе ки дар Россия қарор дора ва мехоҳад ҳиҷома куна, рақамҳое ки дар ҳамун рекламаи мо ҳастай занг бизанен, бо нархи арзон ҳиҷома мекунанд. Баҳори Зебо нависад: ассалому алайкум ака, барои тангаҳои қадима гап мезаден, маълумот медоден суми СССР. барои тангаҳои қадима аввалан ин ки шумо ҳамун чиза агар дар дастон дошта бошен ва я беҳуҷҷат гардонидан мумкин нест. ва дар ҳолате ки агар шумо ҳамун тангаҳоро аз дохили ҳамун ватан берун роварданӣ бишен, яъне ба дигар давлат бурданӣ бошен, ин аллакай ҷиноят ҳисоб мехӯрад, чунки тангаҳои қадима яке аз боигариҳои ҳамун давлат ба ҳисоб меравад, ба мисли сангҳои қиматбаҳо. ва боз дар идомаи комментарияш нависондагия ки сурати Ленин дорад, тангаву пул кор меояд ё ки не.
این چیز خوبتر می شود که یگان آثارخانه رفته پیشنهاد کنی اگر که به کار بیایه همون آثارخانه همون چیزی داشتگی ترام تنگه یا که پول تا میخرن ایت کریموف نکه نویسه 100 بار می نویسم جواب نمیتی نامی ما کریموف نکروز بود یه بار علیش کدم رفتم دیگه بار نامی خودم دا گشتم کریم زوده شد اکا روم مسکا پرابلم نمیشه برادر فکر میکنم مرام یا 100 بار در همی کامنتر جواب دادگیم ایمی ندارتنه در همی کامنتر مونند چون که ما گفتگیم هر کسی که نام و فامیلش ایواز میکنه وارد روسیه میشوه این الکای جنایت میشوه یعنی که همو دولت را زپرت کردگی برای در آمدن واردش تا باراهای غیر قانونی نام و فامیلت ایواز میکنی و وارد همو دولت میشه این چیز ممکن نیست و آیدی نام و فامیلی که ایواز کردگین و یا که نام و فامیلتون اگر در دپارتاسیا داخل بود وقتی که آف شد همین نام فامیل شما نیز داخل نمیشود دیگه احمدов نویسه سلام علیکم اکا بلیت چند سوم شدگی سامان ایر از تاجیکستان به مسکو سامان ایر ماهی مای پولنی بلیتاش فروختگی و در ماهی مای بلیت نداره لیکن نرخ چیپتاش 8500 سامان نویساندگی برادران عزیز ویدیو را جمع بس میکنیم اگر یگان سوال دیگر داشته باشین در کامنتر سوالاتون پیشنهاد کنین و در کانال یوریست جی ابونه شدن فراموش نمیکنین خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد تا برنامه‌های نو